Салом алейкум, хуш омадед ба канали Дило Channel. Пеш аз ки видеоро мусакинем, ҳазор раҳмат ба нафаре ки видео якин мара дастгирӣ кардин. Ма интизор набудам ки иқа тамошобин мегира, иқадар савол, иқа ҷавоб пайдо мешава. Ба ҳар ҳол 17,000 нафар қариб тамошо кард. Одамое ки тамошо накардагин, як бор бидроин пайдо меша видео ҳаминҷода. Бидроин тамошо кинем, мумкин ба баъзе саволотам шумо аллакай ҷавоб меёбед ҳамҷа. Ман ҳамаи комментариҳои шуморо хондам, ба хулосае омадам ки оз як саршавии видео дар бораи сомонаи ҳамин сафоратхонаи Олмон дар Тоҷикистон гап занем. Ва қатъи шумо як бор рози мо мегзарем, мебинем, як бор мебинем ки аз куҷо чӣ талаботро дида мешава, ба хотире ки бисёр одамо ма дидам уқа ба ҳамин сарфаҳм намераванд. Фикр мекунанд ки визаро ай Олмон ягон одам рӯй мекуна. Ай Олмон шумо дар виза ҳеч ка рӯй намекунанд. Аз Олмон шумо дар метавонанд ки шартнома рӯй кунанд ва асосан Ausbildung, FSJ, ҳамин барномае ки ҳама барномаи бигем осон камрасходӣ барои омаданай. ҳамё қатъи одамо ай Олмон шумо дар шартнома метавонанд рӯй кунанд, контракт яъне метавонанд рӯй кунанд. Пас сафоратхона дар асоси контракту ҳуҷҷатҳои шумо мебина талаботу дар ҷавобгӯ аст, мега ҳо ту дар ҳақиқатан дори ҳуҷҷат, дар ҳақиқатан ҷои рафтан дорӣ, баъд ба шумо виза мета. Ба ҳамин хотир мо ҳозир ҳаминро мебинем ва ма шумо чанд чӣ бигем памятка ё ки чеклист пешниҳод мекунем ки аз рӯи ҳамо шумо метавонед бихонед, талаботҳоро бибинед. Баъд бигем ҳам хел ҳар як ҳуҷҷатере ки дорен, як птичка монен, як крест бонен, баъд дигар давомша рафтан гиред. Баъдан мавзӯи дигар мешавад дар бораи шонс карте ки картаи нав аст, моҳи июл қабул кардан дар Олмон. И картаи бигем барои иммигратсия, барои омадан кор, зиндагӣ кардан. И дар бораи бисёртар гап мегзарем масъалаи дигар. Масъалаи ай ҳама муҳим, масъалаи пул ки шумо дар интересиед, дар бораи и гап мезанем имрӯз ва ҳама амира ҷамъ карда як хулосагузорӣ мекунем ва чанд фикрҳои худро ба шумо мегӯм. Так, видеоро сар мекунем. пеш аз ки мо саҳифаи сомонаи сафоратхонаи Олмон бидроем, мо ҳозир аввал ба ҳар ҳол ман записи экран мекунам ки шумо ҳам бибинед, чӣ кунед ки ман чӣ кор кардесам. А вот интересно, тут получается, что запись с экрана нету этого функции. Барои сайти сафоратхона дар омадан мо якм Google медроем, баъд менависем дар зиҷа сафоратхонаи Олмон дар Тоҷикистон. Google пайдо мекунам, мебинем ва баъд медроем чӣ ки пайдо мешавад, сайти асосӣ ба. баъдан мегзарем тарафи поён, иҷа дахай хабарҳо дар бораи ҳамаи чиё ҳастанд. Баъд мегзарем тарафи поён, мо дар националная виза дар кор. Мо медорем дар они националная виза. дар иҷа ҳама бигем якм дад ҳамаи маълумоти умумӣ гуфтагӣ шудааст ки сертификатҳои кадом марказҳоро қабул мекунанд. ҳамин чиз дам аҳамият. Яъне одамое ки шумо якм бор медроен саҳифаи посолства, илтимос ҳамаи ҳамин маълумотро як бор вақт ҷидо кунен, як бор 5-10 минут ҳам бихонен ҳамаша, баъд бисёртар маълумот пайдо мекунем. Ва мегзарем мо ҳозир волонтёрство. Мисоли дар волонтёрство ман мефаҳмонам. барои бисёр одамо видео гузашта дар волонтёрство савол доданд ки синни чанд сола қабул мекуна, забондонӣ чанд қадр қабул мекуна, чӣ хелияи талаботош. вақте ки волонтёрство шумо медроен, дар иҷа пайдо мешавад волонтёрство. вақте ки мебинем дар маълумоти умумӣ дар бораи волонтёрство гуфтагиай, як бор илтимос бихонен. мисол то 27 солара иҷозат аст. BFT, FSJ ва ғайра барномаҳое ки ҳастанд барои волонтёрӣ. ва мегзарем тарафи поён меоем. дар поён волонтёрство менависем. аз волонтёрство памятки навиштаги. ҳамин памяткиро аҳамият бидем. ҳамаи барномае ки медроен памятки навиштаги, ҳамин поёнда ҳамаи ҳуҷҷатҳо фаҳмондагӣ ки кадом ҳуҷҷатҳо чӣ хел дар кор, чӣ хели версияшон дар кор. мо дар ин мисол медорем памятки волонтёрства. наиҷода пайдо мешава ҳамаи ҳамун талаботош,
ҳамаи маълумот дар бораи эфесиёт, дар бораи волонтёрство, дар бораи шуғли хоҳишакӣ меган, чӣ меган кӯам хел. Ба ҳар ҳол даромада як бор ҳамира бихонен. Агар хуштоната ки сайти пасоста дорен, ҳамин поёни видеора бинен, ман ссилкаҳошонам мондагӣ. Камтар маълумот дар бораи шонс-карте. Шонс-карте ҳамин чеклистшам поён дар мондагим шумо метавонед як бор бидроен бихонен, ба ҳазур бибинен. Дар умум мегум, и барои одамое ҳастанд ки диплом доранд, забона хуб медонанд, дар дараҷаи B2, S1 медонанд ва ҳам чи таҷрибаи корӣ доранд ва ҳамчун мутахассис дар олмон кор карданӣ меоянд. Сабаби қабул кардани ҳамин чизҳо ҳамине ки дар олмон вақтҳои охир пури баъд қувваи корӣ намераса. Аз ҳамин сабаб олмон бигем ки чи мигратсияша барои кишварҳои сеюми ҷаҳон дарҳоша бигем кушод. Ба ҳамин хотир амирам бидроен чеклисти поёна бихонен як бор, мондагиам ҳамун ссилкаша ки чи талаботҳои аниқ дора, бо бахтон қарор битен. Барои шонс-карте ма як саҳифаи як сайти дигара бигем тавсия ҳам метавонам барои дидан баромадан. Номаш аст Make It in Germany. Make It in Germany пайдо мешавад. Медроем сайти Make It in Germany. Вақти шумо ами сомонаи ёки сайти Make It in Germany медроен, так Make It in Germany вақте ки медроен, шумо ҳамиҷада менюда медроен. Вақте ки менюда даромаден визум, айта визум чия даромаден, баъд меоен поёнда навиштагист шонс-карте. Гум и чизе аст ки барои одамое ҳастанд ки забони аллакай хуб медонанд, аллакай диплом доранд, мутахассисанд дар ягон соҳа. И чиз муҳим барои мо аст. Вақте ки медроен ҳамиҷада self check шонс-карта ҳастай. ҳамин self check да менависен. Мо мисол менависем Тоҷикистон, так Таҷикистон нависен. Баъд саволон пайдо мешава ва ҳамаи шумо саволонро ҷавоб метен. Ҳо, не, мепурсанд ки кадом квалификатсия дорӣ, забона чанқа медонӣ, чанқа опити корӣ дорӣ. Ҳамин чизҳоро шумо ҷавоб дода то охира мерем ва дар охир ҳамин барнома ба шумо аллакай бигем ки пешниҳод мекунад сайтҳои даркориро ки гиҷода шумо метавонед ки кадом ширкатҳода метавонед ки шумо бинависен ки барои шумо кор қабул кунанд ва ҷои кориро хеле пешниҳод мекунад. Ва агар мисол ҳамон забондонӣ читон кам боша, агар шумо дар тавсия бо менависа ки мисол типс бигем тавсия ки чӣ кор карданатон дар корай. Ба ҳамин хотир бо як бори дигар и барои нафарҳое ҳастанд ки забона хуб медонанд. ай ҳамада масъалаи муҳимашда мегзарем. Мо масъалаи пул, масъалае ки бигем ҳамаи одам ба ҳамин хотир як ҳиҷрат мекунад, ҷои дигар мерава ки як зиндагӣ беҳ шава, якм ду шава. ман дар иҷада дар бигем ки қин буд ки мисоли ҳавоӣ биёрам ягон каси дигара, ё ки бигӯм ки тақрибан намечӣ, ё ҳамаш тақрибан мешид. Ба ҳамин хотир ман ай чи хидмат гирифта дар ҳамиҷа навиштам, бигем буҷет ҳамаи расходи даходи хидмат ки барои шумо як мисол шавад, як мисол шавад ки шумо бинед ки хай вақте ки меои примерно қадар бояд асчот бигирӣ. Ман аусбилдунг мекунам. Аусбилдунгам ҳамчун Kaufmann für Hotelmanagement. Соли сеюм аст. Соли охиронам тамом мекунам, ба тобистона насиб экзамин дорем. Соли якам да вақте ки аусбилдунг мекунен, аксари бигем қариб ҳамаи соҳау ширкатҳо пешниҳод мекунанд соли якам 1000 евро, соли дуюм 1100, соли сеюм 1200. ва ям вобаста дора. баъзе ихтисосҳое ҳастанд ки соли якамшон 1500 метаванд, шон 1200 шон метаванд, 1300 шон метаванд. И ихтисосҳое ҳастанд ки қинанд. Мо гастрономия, ҳотелерӣ чизе ҳаст ки осона даромадан. Бисёр одамо ба ҳамин соҳа меоянд, кох мекунанд, ресторан фахман мекунанд, ё ки ҳотел фахман мекунанд, ҳотел фахфхао мекунанд, ҳар чӣ кунанд. Ба ҳар ҳол ман соли сеюм 1200 евро брутто мегирем. Брутто вақте ки дар олмон шумо маош мегирем, брутто ҳаст, нетто ҳаст. Брутто яъне ки пуле ки дар контракти шумо, дар ҳамон шартномаи шумо навиштагӣ аст ки шумо ҳам қадар мегирен, бе налог, бе страховка. вақте ки бо ҷо налога мегиранд, бо страховка минус мешавад, бо ҷои ход ишус, ба уже нетто мемонад, камтаракшки бигем
гӯшташ буд мешава, устухонаш мемона. В общем 1200 мада бигем дар контрактам навиштагиест. ман 1200 ҳар моҳ 240 пули страховка минус мешава. пеш аз ин ки ман пула бигирам, пули страховка минус мешава. 250 дига пули хона минус мешава, пули квартире ки ман зиндагӣ мекунам. ва и бигем ки и фикс аста ки ҷошда мегиранш. баъд уже картаи мада боқимондааш мегзара, баъд бо ай карта бо симат мешава. пули телефон, пули интернет. ман чӣ мегӯям, картаи Deutschland Ticket дорам барои адсубиё бигем, барои студентҳо. Дар Бавария 30 евро меспорем. пули ӯ минус мешава, пули фитнес минус мешава 30 евро дига. ман пули фитнес метам ҳар моҳ. баъд барои хӯрду хӯрок тақрибан 150-200 евро дига ҳар моҳ расход мекунӣ. мо ҳамаира минус кунем, тақрибан 400 евро бигем ки мемона. и 400 евро аста ки метавонӣ касса кунӣ, метавонӣ намедонам ягон кори дига дар расход кунӣ, ё метавонӣ просто ҷамъ кунӣ, ягон беҳбудӣ кунӣ. ва чиза фаромӯш накунед ки вақте ки шумо меоем бо дар инҷа расходу планотон дига мешава. бикоз ман мегӯям ки на 400 евро мемона, амиам намемона баъзан вақт, ба хотире ки ҳар моҳ ҳар хел расходо мешава. мисол мо вақте ки мактаб дошта бошам бо дар оҷа расход бисёртар метавонам, ба хотире ки ҷа да пули квартира хонаро мадел наметавонам. вақте ки мактаб мерем, мо блок шуле дорем, вақте ки мерем то 3-4 ҳафтара дар як блокемон мегзара. 3 ҳафта 4 ҳафта дар як шаҳри дига хобгоҳ да хоб мекунем, местем онҷо да дарс мехонем. ҳар рӯз дарсе, мисол дар як ҳафта 5 рӯз дарс мехонем, бо кор меоем. и камтар фарқ мекуна. в общем блок шуле дорем. мо вақте ки мо блок шуле дошта бошем, мо дар ҳамин моҳ бо пули хобгоҳи уҷара метавонам. пули хобгоҳи уҷа ҳафташ 25 евро 26 евро аст. мисол як моҳ 2-3 ҳафта мести 75 евро меспорӣ. беғарзаи ӯ бо расходҳои хӯрду хӯрок бо дар оҷа чӣ хеле ҳамкурсоқати исӯс мерай, тамошо мекунӣ, ягон ҷора расход мешавад. мегзарем ба хулосаи видео. ба хулосаи видео чӣ хеле ки шумо дидесен, кадом тарафе ки нарен безабондонӣ намешава. шумо бояд ҳатман забон бигем ки бихонед. на танҳо барои ягон ҷо рафтан, барои хитон, просто бихонед, забона бидонед. дар ҳама ҳолат вақте ки шумо ягон забона медонед, уже аллакай шумо ягон бартарӣ пайдо мекунед дар ҷои корам, дар дарсом, дар ки ҷое бошен. мисол бигирем як ситуатсия ки шумо як мулки бегона мерен, забона медонен, шумо ҳеҷ вақт азоб намекашен, ҳеҷ кона кади ақаллан бахти як кофе харида метавонӣ. вақте ки забона надонӣ мегарди гӯнгакӣ када. фарқ надорад кадом забона мехонем, мисол кадом забоне ки набоша, вақте ки шумо як забона мехонен, и на танҳо шумо як забона мехонен, як ба як культураи дига шинос мешавед, шумо ба як образи, ба як тарзи зиндагии дига намуд одамон шинос мешавед, як намуд дунёро ба як чашми дига мебинед. мисол ҳамаи чизе ки дар гирд атрофи шумо аст, ҳамаи чиз бо як номи дига пайдо мекунад. дар калаи шумо бо як номи дига сахранӣ мешавад ки ҳо ин чиз ҳай хел ном дорад, ба ӯ забон ин хел ном дорад. фикр мекунам ки шумо фаҳмидест ман чӣ мақсад дорам. аз ҳама муҳимаш дар дасти мошенникона меғалтен. вақте ки ту забона медонӣ, як кас мегӯяд ки 20 000 тет дар ман ҷои корот меёвам, дар ким ки ҷо меравӣ кор мекунӣ. мегӯӣ хорошо, ку биё ма дар шартнома. ту мехонӣ шартнома, ҳуҷҷатҳоро, ҳама чизро мехонӣ, медонӣ забона мефаҳмӣ, мегӯӣ иҷа чизи туғрӣ нагирифтесай, мара ту фаҳм кардесай ки ягон чизи дига. ба ҳамин хотир забондонӣ ай ҳама ҷои якум дама мемонам. ҳатман бихонед, новобаста ки мерен ё намерен. дуюм чизи ман гуфтанӣ будам, илтимос одамое ки вақте шумо олмон меоед ки ягон давлати чӣ мерен, хеле умеди калони бад набанден. ба хотире ки вақте ки шумо планои калон дорен, умедои калон дорен, меоед намешава, як депрессияда меғалтен. ба ҳамин хотир ҳамаш дасти худовандай. мақсад як чиз мегирӣ ё чиз намегирӣ, и бигем ки ҳамаи одам да ҳамун ризқаш уже тақсим кардагиай. ба ҳамин хотир умеди калони бад набанден. европа омадан маънои ӯро надорад ки шумо 100% муваффақ мешавед, шумо 100% сумдор мешавед. европа омадан ягон маънаи гарантия несте ки шумо успешни
бизнесмен сумдор мешен мерен бигем дур эмболи Германия даен бисёр одамо Германияро ассоциировать мекунанд ба депрессия ба хотире ки иҷа атмосфера дига характери одамо дига хеле дига хе қабул мекунед мақсад вазминтон меғалта ҳамин масъала ки Европа омадан гарантия несте ки шумо хушбахт мешен шумо успешни мешен шумо ҳама чиз дастигирад мекунед ин ҳам як просто сабабе ки мумкин ягон дари дига ба болои шумо ҳуй шавад ва сеюм чизи гуфтанӣ будам ба ҳар гапи мардум бовар накунен илтимос вақте ки шумо мешунавен як кас ки мегӯяд ки наву фалонӣ дар олмона ё ки дар полша дар кадом давлати Европа в общем дар умум ҳар моҳ бисту чанд ҳазор сомонӣ 30,000 сомонӣ каса кардеса ин навоз хеле хадеса ун наву забона намедона уна рафта кор кардеса ина ман ҳам забон намедонам чи ин чизо ҳастанд ки оқибати хуб надора барои шумо хеле фикрҳо агар дар сари шумо бисёр фирқ гардад мисол ту фақат мебинӣ ки уна ура бин навамни уқа забона намедона уна урам кадеса ина рафтеса и мешава единичный случай ягон бигем ками дар процент ки ягон случайно як ягон дам чорни даже медороя меоя як ягон ҷо дар ҷои кор не ки вам долга намераванд ин чизо ҳастанд ки ҳамон одамое ки бипурсёни ҳамон хучонолӣ хеле айберанд мебинишон мегӯӣ вау маладеса не ки ҳамонро хучон қати гап мезани мепурсишон вообще қиншон ғалидага вообще бигем безоршидагена ҳама ҳамин чиз ба ҳамин хотир гапҳои ҳарчия бовар накунед ман шумо да гуфтестам навод чеклисто ина саҳифаи посолства бидроен хитон реально бибинен хитон ҳаракат кунен биёин шумо да ҳеч ка дар кор несте барои омадан фақат забона донистан хитон кор кардан иншоалло хай бибинем ку саволотона нависем бо бибинем ки кадом темода шумо да бигем интересни ҳастанд вобаста ба ҳамин бо дар оянда ягон видеои нав мекунем дар онҷа мефаҳмонем во сайтҳошона мегем ки кадом сайтҳода шумо метавонед ки биковен ҷои кор бигем контракта кадом чӣ хел кунем ки контракт биёвем чӣ кем дар ин борам бигем навор карданӣ ҳастем ям хай бо шумо вобастае ки шуморо дастгирӣ мекунед намекунед пешаи ки видео тамом шавам як чизи дигар гуфтанӣ будам ки илтимос ҳар як кадоме ки шумо видеои маро тамошо кардесен бисёр шумо аллакай дар Россия ҳастен бисёр шумо аллакай дар давлатҳои хориҷа ҳастен ки бисёр дар Тоҷикистоне нияти рафтан дорен ҳеҷ чиза фаромӯш накунед ки вақте ки шумо хона меброен берун шумо бигем муаррифгари хонаи хитонен вақте ки ай давлат берун меброен шумо муаррифгари давлати хитонен ҳар як кадоми ту вақте ки дар ягон фирма кор мекунӣ дар ягон корхона дар ягон ҷода мехонӣ ягон давлати хориҷа дар байни бигем иностранцо қати ҳастӣ хориҷиҳо қати ҳастӣ ту ба мисоли худат давлати хита культураи хита бигем муаррифӣ кардеса илтимос ҳамин чиза аҳамият битен кӯшиш кунем ки тарафҳои хуба нишон битем раҳмати калон ки видеоро то охиша тамошо карден агар ягон савол дошта бошен ягон фикрҳое дошта бошен ягон пешниҳоди хуб дошта бошен поёни комментарияда нависен ҳатман вақт ҷидо карда ба ҳамаи комментариҳои шумо кӯшиш мекунам ҷавоб битам ва то видеои оянда худоҳофиз инстаграм канали ман ҳаст инҷа ссилкаш бидроен як бор подписатсия кунен дар онҷа ман ҳар рӯз бигем история мекунам чизои актуалниро гап мезанам